як сокини ҷавони машчо аз ғояи рашк амсари собиқашро ки ҳамаги нздасола аст секорд задааст дар ин бора маркази матбуоти вазорати корои дохилаи тоҷикистон хабар дод бино ба маълумоти нашр шудан нисбат ба ҷавони бсесолаи сокини ноҳияи машчо бар асоси моддаҳои сду ва дчри қиси як бо иттиҳоми суиқаст ба куштор парвандаи ҷиноятӣ кушоданд худи ҷавони дастгиршуда ваё наздиконаш برای شهر قزیا دسترس نیستند ولی بنا به فرضیه تفتیشات صبح 8 سپتامبر سال 2023 تخمین ساعت 9:50 دقیقه گمان بر شونده در حدود جماعت شهرک بوستان نویه مذکور با سابق امسرش جوانزن 19 ساله ساکن امین نویه اصاب منوقشه بمیان اومده اسیشات رشک نزبتش دروبری نموده با کرد خوجگی با خود ووردش سه مراتبه به اعضای بدنش زده است در نتیجه جبر دیده جراحات های گوناگون جسمانی برداشته در بیمارخانه بیستری گردیده است تفصیلات دیگر حادثه نشر نشده است سبب رش که جوان و چوری مناسبت خشونت او نسبت به همسر سابقش معلوم نیست وزارت کارهای داخله گفت تفتیش این حادثه ادامه دارد ба ҷавони бадрашк аз маштчоҳ бар асоси қисми якуи моддаи дч ҳамчун ҷазо аз а то 1п соли зиндон таҳдид мекунад вақтҳои охир аз тоҷикистон дар бораи куштор ва қасди куштори хешовандони наздик бахусус кушта шудани амсарон аз дасти шавҳаронашон хабарҳои зиёд ба даст мерасад куштори амсарон ва сӯйқаст ба ҷони онҳо дар аксари мавридҳо дар заминаи рашк сурат мегирад